салом дӯстони азизи ман, иншолло хубен. Ҳама каса хуш омадем ба канали мо. Навори имрӯзаро тамошо кунед. Умедворам ки дар шумо маъқул мешавад. Ҳамаи шумо дар раҳмати Аллоҳ барои и қадар дастгириҳотон, барои суханҳои хубтон. Раҳмат ки шумо мара мотиватсия медиҳед, қувват медиҳед ки ман зиқ нашавам, мара зиқшавӣ намемонед. бовар кунед, ҳаматон миннатдорам. комментариҳои ҳамаи шуморо ман хондам. мо қатъи тем навистед. ман бениҳоят хурсанд шудам. ман медонам ки ман канали нав бикушам, шумо мара дастгирӣ мекунед ва ҳама вақт қатъи маен. ҳаматонро дӯст медорам. беҳтаринои маен шумо духтаро. ростӣ духтарои хушрӯи ман Насрин набуд, навор накардам оқаи бисёр. ай наворҳои пешина кам мондам. тамошо кунед. охир да баъд навори нав ҳастай камтарак. иншолло ки наворҳои нав ба нави хуби мара ждад кунед духтаро. рецепти анами пирашкира як хоҳарак пурсида буд. ира духтаро ба кефир мешӯрӣ. ами кефир, қарак дрож, намак, як қошуқча шакар духтаро. хамирша на сахт мехелӣ, на сус мехелӣ. тари чиай нормали мешӯрӣ, мемонӣ мераса. баъдан ба гӯшт форад, ба гӯшт ман ӯро ба капуст кардагиам. дар наворҳои пеш будагӣ ай рецептиу, не ки ман чӣ хел ки медонем видеоро удалит кардагиам духтаро. ҳамаи шумо дар тамошои хуб наворро тамошо кунед ва наворҳои хуби мара ждад кунед духтаро. касе ки навори динагинаро тамошо накард, ҳатман будроя тамошо кунад. раҳмати калон як бор дигар барои лайкотон, барои беҳтарин суханотон. духтаро савол метаҳем ки шумо як ҳаёт дар ҳамин Россия местед, яъне ки духтартон аямиҷам аст, мактаб мерава. Не духтаро, мо як ҳаёт дар иҷа намеистем. иншолло ки то синфи як равӣ духтармона. кадоме ки дар хона нишаста кор кардан мехоҳам, ман имрӯз шумода боз ширкати Атомиро тавсия метиҳем ки анами апай беҳтарини ман кор мекунад, мехоҳад шуморо ба кор даъват кунад. кор дар хона духтаро тариқи телефон буда маоши хуба ба даст меорем. хушрӯчиҳои ман ай бекор шитанда будроен дар компанияи Атоми кор кунед, маблағ ба даст биёрен. кор бениҳоят осон ай. ин занҳо ки тавонистанд, пас мо шумо ҳам метонем. азизони дилам, фақат худтонда бовар кунед тамом. ширкати Атоми корейский ширкат ай, дар як сол 2 маротиба харид мекунед тамом. яъне ки дар 6 моҳ як бор, дар 6 моҳ як бор дар 2000 рубли русӣ харид мекунед тамом. балотон намесӯзад духтаро. айзвания намеғалтен. шуморо ҳеҷ ки маҷбур намекунад ки ягон чи харидорӣ кунед. бисёр одам кофта намегарден. 2 линия дорад, дар тактон якта 2 дона одама регистратсия мекунен. халос духтаро. бовар кунед, беҳтарин имкониятҳоро додагиай барои мо шумо занҳои хонашин. метонем ки будроен рақамҳои болои кранда бинависонед. апаҷони ман кора дар шумо мефаҳмонад ва то ёдгиритона ёрдам мекунад духтаро. бовар кунед, будрое кор кунед, пушаймон намешед. ҳар моҳ ойлик мегирен духтаро. ай 30,000 рубл сар мешавад то чун чанд ҳазор рубла. бароям қадар худтон да бовар кунед, будроен кор кунед, маош ба даст бигиред. духтарои хушрӯи ман, фарқ надорад ки шумо дар ки ҷо қарор доред. хо дар Москва бошен, хо дар Турсия бошен, хо дар Америка бошен, дар ки ҷое бошен, шумо метонед ки кор кунед. дар хона нишаста дар баробари кори хонатона кардан метонед ки дар ҳамин ширкатҳо кор кунед, маблағ ба даст биёред. чӣ хел ки дидестен, ҳамаи занҳои тоҷики мо дар ҳамаи ҳамин ширкатҳо кор кардестанд ва орзуҳоишона амалӣ кардестанд. пас биен шумо ҳам кор кунед, шавҳаракҳои худтона ёрдам кунед духтаро. духтаро, касе ки кор кардан намехоҳад, ширкати Атомӣ барои харобшавӣ, барои фарбешавӣ, барои доғи рӯ, барои рехтани мӯи сар, барои ҳама намуди дардора дору дора шумо метонед ки заказ кунед. апаҷон ба шуморо роӣ мекунад. иншоалло раҳмон ки шифо меёбед духтаро. касе ки канали ман мерава салом расонед, бениҳоят хурсанд мешавам азизони дилам. духтаро ногуфта намонад ки группаи WhatsApp доранд. ман группашонро дар комментария закрепид мекунам. будроен кора бештар хушрӯтар дар группашон бифаҳмед духтаро. ё ки ягон чиз заказ карданӣ бошед, дар группаи WhatsAppшон бинависонед. мо Тоҷикистон мерем. мара худмам намефора ки духтарам дар ҳамиҷа мактаб рава. намедонам чӣ ба намефорам. мефорам ки ҳамин синфи якиша дар як мактаб бихона. аи мактаб, аи мактаб, аи мактаб, аи мактаб намефорам.
аями ягештом калониша дам тоҷикистони худмон бихона. иншолло ки ба тобистона хонамона мефурӯшем. баъдан мерем дар тоҷикистон хона мегирем, дар онҷа зиндагӣ мекунем. духтаро хисари хуштомад ман мега ки биёен ҳамиҷа пеши худмон биёен. зиқ мешем мега мақсад дар пеши худмон бошем мега. аввал чӣ намекардем қай мега ҳозир боша зиқ мешем мефоҳрамон ки дар пешмон бошем. ана михай духтаро хулас ки мо як ҳаёт дар инҷа намеистем, мо тоҷикистон мерем. баъд барои пардон савол метиҳем духтаро ай вайберис гирифтӣ мегӯянд не ира ай тоҷикистон овардам ай ҳама арзон шай 35 сомонаи метраш 5 метр гирифтам. чи ай мақсад гуфтам хонаома ремонт кардагӣ нестам, ҳозираш да мешава аями баъде ки ремонт кардам ай фасонош мегирем ки бо чӣ шид хай ҳозираш да ҳамин местава. иншолло ки хонара мефурӯшем, хай ремонт накарда ҳеҷ накарда мефурӯшем ша тоҷикистон мерем духтаро. анам хай беҳтаринои ман ҳо дар инҷа мисол бестем местем мактабам мерававу бо ҳамин ҳеҷ хеле ки худмам шавҳармам мефоҳрамон ки бирем ватан да зиндагӣ кунем, дар ҳамунҷа бирем бестем, дар ҳамунҷа зиндагӣ кунем. бо хисари хуштомад ман мега ки бихезем бием пеши худмон биёен. аввал мегуфтанд ки хай ҳамунҷа хона харидена ки хай ҳамунҷа бестен биен як хабар бигирем бирен хай зиндагитон ҳамунҷа рафтест ай ҳамунҷа зиндагӣ кунем. ҳозир боша мега мефоҳрам ки дар пешмон бошен. барои ҳам қадар худмон дар мефора ки бирем дар ҳамун ватан зиндагӣ кунем. иншолло хай касе ки қатъи ма ҳай бо наворои мара чизои мара тамошо мекуна мебина ки мо чӣ кор кардем мо чӣ кор мекунем. иншолло то тобистон агар зинда бошем бо ҳама шахтон мебинем духтаро. мо мерем дар онҷа хона мехарем, чӣ кор мекунем намекунем, дар куҷо зиндагӣ мекунем, ҳамаша бо худтон мебинем духтаро. анам хеле гапҳо беҳтаринои ман духтаро. заминам дорем боране ки заминӣ чӣ намекунам метарсем ай заминӣ хумонтоқа ки ҳастем ай хонаи заминӣ метарсем. барои ҳам қадар мефоҳрамон ки заминӣ бошаву леки бо ман мегӯм метарсам шавҳар мега ки хай ту ки битарсӣ нафорад намекунем хона даву ҳавлӣ. анам хе ӯ замин истодагиай ура мефурӯшем мумкин и хонамонам мефурӯшем баъд якта хонаи этаж мегирем. анам хе духтарои хушрӯи ман дар плани мо анам хелеай мо чӣ хеле ки гуфтам мехостем ки ҳамин хонамона ремонт кунем. бо исторем фикр кардем гуфтем камашта 1 миллион мерава ремонти модар фасон ремонт кунӣ хушрӯ ремонт кунӣ 1 миллион камашта мерава. барои он қадар аёда буфурӯшем ша ҳамун пули ремонта ҳамашона якҷоя кунем як хонаи хушрӯ бихарем. хонаи ами чияй ремонтам надошта боша баъд хумон ба дили хумон ремонтш мекунему но дар тоҷикистон бошада дар қирғанай дар душанбеай фарқ надорад ки дар тоҷикистон боша. хеле духтарои хушрӯи ман оли мегӯянд ки қатъи хуштомадат намеистӣ хелу хел духтаро мара хуштомадам худаш рӯй кардагиай гуфтагиай ки бира дар пеши бачаам бест бачама хизматша бикӯ ман айта розиюм. ҳамн бачама авқоти гарм биёя бихӯра либос шуштагӣ утӣ кардагӣ хирсанд дар пеши зану фарзандаш марам хирсандам гуфтагиай. вале як хело мегӯянд ки ту мебири бирай хизмати хуштомадта кунӣ. охир мара хуштомадам худаш рӯй кардагиай хуштомадам худаш аямун соли туюм гуфтагиай ки бира пеш шуд бира мерам ина ман тобистонӣ рафтам 2 моҳ истодам омадам мерам 1-2 моҳ меистам хезака мега бира пеши шувакат шуд то қаида оҷа чӣ кор мекуна чӣ мехӯра. ин занак ҳам халеай ки фикри бачаша мекуна мефураш ки бачаш хирсанд боша мефураш ки бачаш хушбахт боша. барои ин қадар мега бира да бара ки бачам ки ҷое да ки бачам боша тирам да ҳамуҷа. барои ин қадар мара хуштомаду хисарам розиянд ки ман миём мерам
ҳозир аксарияти занҳои мо ҳамаш қариб дар ҳами Москваан, қатшушон дар ҳами умуман Россия, территорияи Россиядан. Инам хали духтаро мара хулас ки хиштоману худаш мега ки дар пеш шавҳаракат бош, плакоша ҷамъ кун. Анам хе хирсанд зиндагӣ кунен мега. Духтаро хиштоима ҷадама ба хидма обед тайёр кардам. Обеди чи лёгкяк макарон ҷӯшондум. Макароне ки оталау гуро мекунем ку ҳамтари ҷӯшондум. Бодринги салёнӣ, лимон, қаламфур, чакка. Ҷаёсамин хурдестай. Мак мехӯрам. Мода иштиёи таом. Биен духтаро обед кунем. Мама вай. Отала мегенира. Отала мегенира. Не мира. Духтаро ма имрӯз инам хали овқот кардам. Овқоти бегӯш кардам. Картошка, сабзӣ, пиёз, об, макарон духтаро. Ҳама чизаш мепаза, баъдан макаронша медозем. Даҳанша мепӯшонем, меҷӯшад, мепаза. Бениҳоят ман ҳамаи овқота нағз мебинам. Барои ин имрӯз тайёр кардам. Духтаро хиштоима ҷадама ужин тайёр кардам. Ужин кардастам қатъёсаминҷон. Шавҳарам дар корай. Имрӯза хӯроки мо нам хали макаронак, макарон ошневу макарон шилла. Ина ёсамина бардоштум. Карчкаву макаронша. Ма карчкаву сабзиша намехӯрам духтаро. Мода иштиҳои таом. Шавҳарам нест, нигоҳ дар болои курпачаам иштагӣ нестем. Ҳамаи занакоам халиам ба фикран. Биги Ёсаминҷон. Мода иштиҳои таом. Приятного аппетита. Приятного аппетита, меган садик мо. Ячмик. Духтаро, Рафиқ мардак омад. Мама? Ужин чӣ кардам хурдестай. Мо қатъи Ёсамин шиштаину. Духтархоз мала коламона папсутак наги кала. Какочка бутан каналона вимота мотокне. Як кас гуфта буд ки шуд нестай худ меваги реза мекунӣ мехӯрӣ, ӯ биёя ба ӯра намекунӣ чи бало. Не, ма байра мекунам. Ина худам дар анор майда намекунам. Яки биёя байра майда мекунам. Барои ки ба пучоқш ҳеҷ вақт намехӯрад дар ҳаёташ. Духтаро хушрӯймаи ҷанавора ба охир мерасонам. Худованд нигаҳбонтон боша. Дар ки ҷое бошен, сиҳат саломат бошен, ҳамаак соҳиби фарзанд шавен. Худо нигаҳбон то видеоҳои оянда.